Ассалому алейкум падарон, модарон, хоҳарон ва бародарон азиз. Хуш омадед бародари ба канали ман. Маромад талаб доред подписать накунед. Ва фаромӯш накунед ки канали Бизнес оянда дар дастгири мо шумо аст. Ин ман ҳастам бо шумо доктор Беҳроз Муҳаммадҷонович. Имрӯз мехостам як муроҷиате дошта бошам бо падарон, модарон. Падарон, модарони азиз, вақте ки мо фарзандонамона ба Федератсияи Россия равон мекунем, як бор фикр мекунем ки мақсад ҳамин фарзандои мо дар Федератсияи Россия рафта чӣ кор мекунанд? Не, фикр намекунем. Барои чӣ ин гапа ман гуфтам? Барои оне ки ҳамин фарзандои ки шумо равон мекунед, фарзандоне ки аз 100 гӯшон як гӯшон нашикофтааст. Ҳамира намешуд ки мақсад шумо дар ҳамо давлати худмон Тоҷикистон ба ягон мактаби олӣ ёки коллеҷ ягон дохил карда ҳамои маълумоти олӣ гиранд, баъд ба Федератсияи Россия ҷое ки бошад равон кунем. Барои чӣ ман гапа гуфтам? Барои он ки ҳамарӯза тариқи телефонӣ ба ман муроҷиатҳо бисёр мешавад. Ростига ман вақте ки телефонам мебардорам, мепурсам ки шумо чанд сола ҳастед? Мегӯям ки ман 17 сола ё 18 сола ҳастам. Хуб, чӣ дард шикоят доред? Аз дардҳои миён, дардҳои гурда, дардҳои бемории сирояткунанда бисёрта шикоят доранд. Бачаҳои нозанинбоде ки оли ҳаёта ҳеҷ чиз дидагӣ нестанд, аллакай ба бемории гирифтор ҳастанд ки бемориро дар даври пеш як кас ду кас мешунид, таъҷибшон мезад. аз 100 000 200 000 одам як кас ду кас мешид. ҳозир бошад бачаҳои муҳоҷири тоҷик ҳама касал шудастанд. Падарон, модарони азиз, ман аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекардам ки вақте ки шумо фарзанда ба як ҷо равон мекунед, албатта як дарси тарбиявӣ гузаронед, як дарсе гузаронед ки вай ба манфиати худтон бошад. манфиати худтон. барои чӣ ин гапа ман гуфтастам? ин шумо тасаввур кунед ки агар мо дар ҳамин ҳавлимон агар дарахти себро гирем, агар шунонем, бехавая побил кунем, нарм кунем, ягон пору ягон чи резем онҷода, ҳамун дарахт калон мешавад. албатта себои хуб медиҳад. себои хубе медиҳад ки ширин мефурад, кайфи сафо мекунад. албатта ки фарзандам ҳамин хел аст. вақте ки фарзанда хуб ба воя расондӣ, албатта ки фарзандам ҳамин хел як ширин аст. аз кору рафтору кирдораш фақат ҳаловат мебарӣ. ӯ рӯз як бародар ба ман занг зад, гуфт ака ман касал шудам. ман гуфтам чӣ касал шудӣ? гуфт касали вич пичидам. наъузубилла. чанд сола ҳастӣ? 21 сола. хуб, 21 сола ҳастӣ. бале. бача ба беморӣ гирифтор шудааст, ба бемории вич спид.